Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. Қарор дорем дар ноҳияи Ҷайҳон, дар боғи пистазори акаи Фаррух. Акаи Фаррух дар пеши ҳамин дарахти писта истода гуфт, ки ин пистаи худбуро аст аз донааш, ва ман хостам аз акаи Фаррух пурсам, ки оиди ҳамин худбуро характеристика диҳад ва чанд фоизи худбуроҳо мева медиҳанд, чанд солагишда медиҳанд, чӣ хел медиҳанд. Акаҷон, як гап занед шумо, Фаррухҷон. Ин дарахт дарахти худмода, яъне ки бепайванд ба ҳосил даромадагиай. Ҳосили и ҳосили пайвандӣ нест, ҳосили табиишай. Ин хел дарахт аз сари 100 та якта мешавад, бисёр намешавад, гоҳе мешавад, ки хел серҳосил, яке аз дарахтҳои серҳосил ҳисоб мешавад. Ин хели дарахт дар байни чандин ҳазор дарахти мо се дона аст, ҳамагӣ се дона. Аз чандин ҳазор донае ки шинондед, се дона ҳам хеле шуд. Чандин ҳазор донае ки шинондему пайванд дорад, як хелош надорад, ин бепайванд се дона дорем аз ҳамин намуд. Ин намудаш писташ сал борики дароз аст, ин шакла пистаи бодомӣ мегӯянд, марҳамат. Ин пистаи пайвандӣ аст, ин бепайвандӣ. Ин пайвандӣ аст, ин бепайвандӣ. Маълум аст, маълум аст. Ин ду маротиба аз ин калон аст. Агар ки пайвандиша нигоҳ кунед ва бепайвандша, бепайванд камтар борики дароз мешавад. Ина шакли бодомӣ мегӯянд. Дидед, ина шакли. Якта баям кушоем. Пайвандиам. Ин фарқаш ду маротиба калон. Пайвандӣ, бепайванд. Бепайванд. Албатта, сифати пайвандӣ баландтар. Ин мағзшам хандон мешавад, не ки маззаш фарқ мекунад. Ким чӣ хел маззаи ба хусуси худаш дорад, аз ин маззаҳо фарқ мекунад. Пайвандию бепайванд. Пайвандӣ бамаззатар аст, Пайвандӣ бамаззатар аст. Пайвандӣ бамаззатар аст. Ҳамдиёрони азиз, ана акаи Фаррух ба мо гуфт, ки дарахти бепайванд аз мобайни чанд ҳазор дона яктааш мебурояд, ҳам хеле нағзу аз дона шинонед агар. Лекин шумо аҷо медонед чанд ҳазор дона шинонед, ки ба сета мебурояд, ва мағзашам майдатар мешудааст, сифаташам пасттар мешудааст, баъд маззашам аз пайвандӣ дида фарқ мекунаду маззаи пайвандӣ ба маззатар будааст. Барои ҳамин, ҳамдиёрони азиз, мо пешниҳод мекунем, ки шумо пистаро агар шинондед, бепайвандам бошад дар замин, ҳатман ва ҳатман пайванд кунед, ки шумо аз он баракат ёбед. Дуруст гуфтам, акай Фаррух? Иншоаллоҳ. Ки агар баракат ёфтан хоҳанд, агар бояд ҳатман пайванд кунанд ё пайвандашро шинонанд. Пайвандашро беҳтар. Сол пештар боғшон ба ҳосил меояд. Ҳамин як ана акун биёед гӯем, ки аз шумо дар хонаатон мешинонед аз донашу, баъд оянда пайванд мекунед, баъд ҳосил мегиред, чанд сол мегузарад? Ва пайвандӣ тайёрро мебиёред, мешинонед, чанд сол мегузарад? Ин як гӯед. Агар пайвандӣ аз дарахти ҳосилдор пайванд шуда бошад, баъди сеюм соли пайванд ба ҳосил мезурад. Агар ки пайвандӣ аз дарахти ҷавон пайванд шуда бошад, наркинои дарахти ҷавон, вай соли панҷум, шашум баъд шурӯъ мекунад ба ҳосил додан. Агар аз донааш бошад чӣ? Агар аз донааш бошад, соли 14-ум, 15-ум. 14-ум, 15-ум. Яъне ки ҳатман бо пайвандӣ мегардем, сари пайвандӣ, пайвандӣ дар кор. Қимат дар дунё вақт аст. Вақт аст. Умр аст. Умр аст. Ина эҳтиёт кардан дар кор. Чор танга яъне. Мо ҳамин хулоса омадем. Хулоса омадем, ки рӯи хотири чор танга недида, ҳатман пайвандаашро кунед, беҳтар аст. Бале. Баъд ин дарахт умраш бисёр тӯлонӣ мешавад, 150, 200 сол умр мебинад. Касе ки дарахт боғи писта мекунад, ҳатман ҳисобкитоб мекунад, ки барои нафақааш як нафақаи тайёр аст ва баъди сари ӯ барои фарзандон, набираҳо, абираҳо боқӣ мемонад. Як саволи камтарак ноҷо, яъне ки бизнеси хуб ҳаст ё не? Бизнеси прибыльный, бизнеси пулте ҳаст ё нест? Барои одами пуртоқат. Барои одами пуртоқат. Бале, барои одами саросима ин бизнеси хуб нест. Нафтара шафтолу кунанд, агар боғ кардани бошад. Агар пуртоқат бошад, ин бизнеси хубтар, беҳтарин аст. Ин барои нафақа аст. Нафақа аст. Нафақа аст. Ин як дарахташ, дарахти ба воя расидагӣ, синни 15 солаш ба ҳисоб миёна 10 кило, баъзан то 15 кило мева медиҳад. Агар ки меваи хушк, меваи хушк, меваи тар 30 кило медиҳад, 40 кило медиҳад. Анаку 15 килошам ҳисоб кунем, 15 доллари, ин чанд сум мешавад? Ҳатто 10 долларӣ бошад, як дарахт 150 доллар мешавад. Агар 10 долларӣ ҳисоб кунем, замин аз рӯи ҳисобот бояд 714 ниҳол кошт шавад. Дар як гектар? Дар як гектар 714. Чанд ба чанд? 2 ба 7. Беҳтараш. Беҳтараш. Мо ҳамин ёфтем, ки 2 ба 7 беҳтар аст. Ин дарахти писта аслан дарахт нест, балки бутта аст. Бутта аст, ин бутта. Мо тарбия карда дарахт мекунем. Агар ҳеч нагӯяд, ин дар рӯи замин мерӯяд. Баъзе наворора дидед, ки дар рӯи замин. Дар рӯи замин, бале. Вай дарахтое ки шумо дидед, ки дар рӯи замин рӯидагӣ, мо вай аз соли гузашта як метр монда шохҳои поёнша ҳамаша тоза кардем. Поёнша. Поёнша ба ҳамин нигоҳ накарда, бо шохҳои боло бутта ки ҳаст, бо майл ба замин мекунад. Агар ки ина тоқа накунед, аз бехаш поҷӯш мезанад, яъне ки наркини зиёд аз реша мезанад, ин буттаи бутта мешавад. Барое ки ин хел нашавад, мо ина тахминан 3-4 соли аввал фақат поҷӯшоша тоза мекунем, аз пайванд поён ҳар чи ҳаст тоза мекунем, баъд шохҳои ба поён майл доштагиша тоза мекунем, баъд ин дарахт мешавад. Набошам, ин бутта аст. Кулли як саволи дигар, ҷон, акаҷони ма, дар бораи ҳамин тагди ҳамина шумо беда коридагиед, алафаш ҳаст, шудгор накарда. Ҳамина гӯед, ки шумо махз ҳамин хел кардед ё ки аз маҷбурӣ ин хел кардед? Агар ки алаф набошад, хуб аст, шудгор кардагӣ, об додагӣ хуб аст, ё ки мана ин намуде, ки ҳозир дар шумо ҳаст, ин хуб аст? Албатта, шудгор кардагӣ хуб аст, албатта, алафаш тоза кардагӣ хуб аст, албатта, тагои дарахтҳо побел кардагӣ хуб аст. Барои реша нафас мекашад, муш камтар мекунад, агар ҳар замон побел карда истед. Баъд обе ки метиҳед, нағз ҷазб мешавад ҳаматарафа. Баъд алаф баланд шавад, тафти алаф дарахта мариз мекунад. Беалаф буданаш беҳтар аст. Ин бедае ки мост, аз маҷбурӣ аст. Агар мо беда накорем, алаф бисёр бисёр мешавад. Мо ҳамин беда ба ҳар моҳ ки дарав мекунем, баъд беда дар решаш як ғилофак дорад, ки вай азот эҷод мекунад, бисёри алафҳои бегонаро аз байн мебарад ин беда. Барои ҳамин мо беда кишт кардем. Ин беда аз маҷбурӣ, аз ҳаяҷон нест. Ин беда дар кор аст барои молотон? Албатта, дар кор аст, не ки дар даруни боғ тавсия дода намешавад. Мо ай маҷбурӣ кардем. Тоза хушрӯ бошад, хоки холӣ бошад, беҳтарин. Хоки куфта, хоки ратиё шуда. Хок бошад, лӯям не, хок замин не, сахт не. Ҳар як моҳда як бор, ду бор рафта, агар шуд, заминро Як бор кифоят. Як бор кифоя, ки хоки карда монед. Культивация. Калона мо як моҳ ба як бор об метиҳем, як бор культивация мекунем. Ҳамун культиватсия кардагӣ як худгир мешавад, ҷувор мегирем, бо як 3-4 рӯз баъд об метиҳем. И аллакай цикл як моҳ давом меёбад. Якта савол доштам. Шумо ба ҳамин ҷавонмардо тавсия метиҳед, дар Тоҷикистон пистазор кунад? Албатта. Пистазор кунад? Бале, мехоҳем, ки тамоми талу теппаҳои кишвар пистазор бошад. Як саволи дигар: обе ки аз ҷӯйбор метиҳед, хуб аст ё ки оби қатрагӣ хуб аст? Албатта, ғарқобӣ хуб аст, оби ҷӯбор хуб аст. Оби ҷӯбор хуб аст барои писта? Барои писта, барои ҳама дарахт. Агар ки илоҷ набошад, чӣ? Албатта, қатраӣ кардан мумкин. Қатраӣ кардан мумкин. Барои заминое ки талу теппа аст, нишеб аст, ҷӯй кофта намешавад ё ки оба дастрас кардан мушкил аст, як намуди қатраӣ ҳаст, ки воблер мегӯянд. Вай намечакад, балки мерезад кам кам. Вай беҳтар аст, барое ки агар дар минтақаҳои мо биёбонӣ, ҳаво гарм мешавад то 52-53 дараҷа, вай қатрае ки мересад, то реша намерад, бухор. Бухор мешавад. Ба ҳамин хотир мо ғарқобӣ мекунем. Ғарқобӣ, яъне ки ба ҷӯйбор об метиҳед, об ғарқ метиҳед. Акай Фарух, раҳмати калом, ҷон, акаҷон, барака ёбед, ака. Гурӯҳи «Ангур ва боғ» аз шумо бисёр миннатдор аст, ки шумо ин хел интервю додед, ин хел дар ораи барои пистапарварӣ як хел секретошо гуфтед. Бисёр одамо секретошо намегӯянд. Ма ҳеҷ вақт секрета банд намекунем. Мо агар ки ба хуни ҷигар ягон роҳи пешрафти корро пайдо кунем, ҳатман фош мекунем, ки ҳам дар дунё фоида расад, ҳам дар қиёмат. Раҳмат, акаҷон. Ҳозир мерем пеши ниҳолҳои майда майдаи шумо. Раҳмат, миннатдорам аз шумо.